салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомнатаа квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 150,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. нархаш бошад $25,000 боз савдо мешавад. боз дорои гаражи калон ва анҷомхона мебошад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. бо тамоми чизу чораш хона фурӯхта мешавад. бо ремонти миёна мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайони яккомнатаа квартира дар 5 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат нархаш бошад. 145,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшони, яккомнатаа квартира дар 11 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад. 128,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хонара дар нақша ҳаст ки дукомната карда мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайони яккомнатаа квартира дар 18 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 120,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, дукомнатаа квартира дар 1 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 200,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, 8 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона бо долонаш рехтагӣ тайёр. обаш 200 метр дуртар мебошад. свет доимӣ ҳаст, нархаш бошад. 17,000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби замин маълумоти зиёдро дастрас намоед. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипрайзем, дукомнатаа квартира дар 3 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 200,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотиқ замин, як хонаи тайёр дорад. ду тарафи хона маҳкам карда шудааст. об свет дар наздикиш мебошад. нархаш бошад 90,000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад.
اینا کвартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пушти Соддо, кӯчаи Неъмат Қарабоев, сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 63 метр квадрат нархаш бошад. 530,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.